ҳамада салом, ин канали чӣ гап мебошад ва номи ман Ҷурабек. Дар имрӯза видео ман барои шумо тарзи гӯш кардани имо бе парола нишон метиҳам. хуб, то охир тамошо кунед. фаромӯш накунед подписатсия, лайк ва поделитсия карданро. гӯш кардани имо бе парол фақат як роҳ дорад. ҳамаи мо шумо аккаунти Google истифода мебарем. вақте пеш аз регистратсия кардани имо Google аккаунта сохранид карда баъд имо мекушоем, дуюмбора вақти регистратсия кардан дар имо парол намепурсад. мо вақте ки имоя удалид мекунем ва айсарака ҳуй мекунем дар ҳамун номеро, имо парол намепурсад, барое ки дар Google аккаунти мо сохранид шудагай ҳамун логин пароли пештара. барои ҳамин дуюмбора вақти регистратсия карданда парол намепурсад. акнун мо чӣ хел гӯш мекунем имои дига каса. вақте шумо мехоҳед имои ягон шахса гӯш кунед, ай ҳамон одам логин пароли аккаунташа мепурсен ё ки хоҳиш мекунем ки дар ман як аккаунти Google сохта те. вақте ки вай аккаунт Google сохта метиҳад ё ки аккаунти худаша метиҳад ба шумо логин паролша, баъд шумо дар телефони худтон Google аккаунта зада медроед. баъде ки Google аккаунта зада дромаден, имо скачат мекунен ва дар номерои ҳамон одаме ки шумо хоҳиши гӯш кардан дорен номероша мезанен ва бе парол шумо метавонед дохил шавен ба имо. мисол мегирам, ҳозир ман имои худам медаром ва дар ҳамин номерое ки мебинед, ин ҳамин номерода ҳозир удалид карда айсарака мекушом, ай ман парол намепурсад, барое ки ман пештар кушодагиам дар ҳамин Google аккаунти ман сохранид шудагиай. ҳозир ман ина удалид мекунам. баъде ки удалид кардам, номерома гашта мезанам ва галочкаи окей пахш мекунем. ва чӣ хеле ки мебинед имо бе ягон хел парол рост ба имо дуромад, барои он ки дар Google аккаунти мо сохранид шуд. ва одаме ки шумо мехоҳед гӯш кардан ҳамин хел аккаунти ҳамон инсона гирен ё ки хоҳиш кунед дар шумо як аккаунт сохта тиҳад. вақте аккаунт сохта дод ва автоматически ҳамон имо дар аккаунт сохранид мешавад ва аккаунта шумо мегиред дар телефони худтон мезанед, бемалол имои ҳамон шахсе ки шумо мехоҳед гӯш кардан бемалол гӯш мекунед. ва ҳамин буд имрӯза видеои мо дар бораи гӯш кардани имо. агар видео маъқул шуда бошад ҳатман лайк монед, дар канал обуна шавед то видеоҳои оянда. худтонро эҳтиёт кунед. хайр.